Ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи вақтотон хушай. Имо ҳам тамом шидем ки имрӯз 31 январи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомону 50 дирам. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед ки ма да чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Mercedes S класс ҳастай, Hyundai Porter 1 ҳастай, ВАЗ 21015 ҳастай дар Москва. Бачаҳои Москва гӯш кунед. Хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи Муминобод, хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Бохтар, хонаи зурайне ки квартираи арзон ҳастай дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе ва як квартираи арзони дигар ҳастай дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калхозобод. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 80000 сомониш мега. 80000. Бардори ғарибам шумо метавонед ки як хонаи заминиро 653000 рубл да бихарен. Хулоса ма да лайк монед, ма блогерам. Мерим акус суста. Ма да лайк монед, ма блогерам. Ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ها дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку ها. аз рӯи вазн бо инсоф баргузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید شما هم زنگ بزنین در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می آمده бадруи азиз, аки мегзарем ба 1 миллион имрӯза ва чаячкидор навора сар мекуна. Як чойник лимончая дар пештон бигирем, видеои мара ба ҳазур то охириша тамошо кунед. Ба ҳазур не ки бардуи азизи мошини десен Mercedes S класс будай. Беҳад мошини зурайда, бовар ки ҷуръати хеле мошин надошт. Mercedes S класс соли баромадаш 1998 солае. Сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, моторош 2.4 объёмни бардуи азиз. Моторош 2.4 объёмни, замина мекана. Коробкаш автомат. ҳуҷҷатош бардуи азиз айчо снят кардагӣ тайёрай, транзитай мега, шод справка мисол карда метием. Балонош 80% будай, хадавоиш 100% ба гарантия. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нарша гуфта ки 90000 сомон бугӯ. беҳад мошини зурайда бардуи азиз, мегирӣ фақат катагӣ мекунӣ мегардӣ. 90000 сомон. пули урусиша дар бар экран навистагиён. мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. лайкакоро фуромӯш накунед, чиликакотон дарда набина. медонам ки подписчикои қирғани гарени бисёр дорум. бовар ки бо диққат гӯш кунед, ин хонара гап мезанам. беҳад нархи зурайда, пул мешид, ози худам мехаридимаш. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепаи пешина, кӯчаи Партадил, поёни вокзал бардуи азиз. ин вокзали мақсад мешинид Душанбе мераи ку намиҷа. 5 сотиқ заминаи 3 дархона ба як калидориш кардагӣ, кухни ба ният дар дарун шай, ремонташ миёна будай, ову свеч бардуи азиз ҳастаю мегзарониш тамом. масъалаи ову свеч бардуи азиз бепарво бошем, барое ки ҳамсоё ову свеч доранд. вақте ки мисол ҳамин хонара харидӣ, мераи ову свеча мегзаронӣ. ҳуҷҷатоша қичон мекунанд, метаҳанд гирди хона ба сменблок маҳкам кардагӣ, дарвозаи фасон часпондагӣ, мактаб, магазин, масҷид, медпункт наздик будай. айраи калон бардуи азиз як тақрибан 600-700 метр дарунай. нархи хонара 215000 сомонӣ гуфтагӯ. як бор дигар такрор мекунам бардуи азиз, хона дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғанда, поёни вокзал, кӯчаи Партадил, нархиш 215000 сомонӣ. ба пули урусӣ бардуи азиз 1,755,000 рубл мешавад, агар калкулятор рост гуфта боша. бардуи азиз, номерои Тоҷикистон шамастай, номерои ана и номерои бардуи азиз давлати хориҷӣ, яъне ки Россия неста, ин номерош як давлати дигай, даи рақамҳош WhatsApp дора. ози занг бизанед, бихаренш. бардуи азиз, беҳад хонаи зурайда, 215000 сомонӣ, ҳамин поёни вокзали Қирғанда.
کسی مخلصی اشدی مای بردوی عزیز یا دونه لایک یا کامنتر بنویسین. در کامنتر بنویسین که سودوتیجی تمیتونی. بردوی عزیز کمپانی که بخا کمپانی که روزی خلاص ما توصیه میتیم برای گذشتن سرحد شما رای مسکو و مسکوفسکی اوبلاست پیش خونتون جوی کورتون پیش دومتون گرفته با سرحد قزاقستان ان شاء الله که سوق سلامت میبرن میورن ماشیناشون ماشینای فاسون این باید زفرچه از کسی که میوت فلش کارتش داره. بردوی عزیز نرخش گفته که 8000 روبل بگو 8000 روبل. اگر اینومی کانال سودوتیجی گپ زنی ای بچه گرینی ارزون میکنه کی Lekma polako hvaro, taksi granica i nam usok samomad rafzava i konca, varino, nama satfuza. Dami nomero ke hamja me broya tamos bigire, me baratu sok samomad mioratu. бардуи азизам хаста набошед. мегзарем ба 3 миллион имрӯза. бисёри бардуи россия гуфта буданд ки квартираи арзонаи шаҳри душанбе бимон, айми шаҳри душанбе гуфтам бимон. гуфтам гап нест бардуи азиз, фақат тоқат кунен. касе ки подписатсия кардагин бардуи азиз ай шаҳри душанбе квартира гуфтесен, марҳамат телевизора пас кунена бачаи ачкидора гӯш кунен, яъне ки акай саудутиҷира. бардуи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, раҳи гранзавод. дом 6 этажа бардуи азиз, доми фасон айне ки дом 6 этажа, духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 63 квадратни метраи. ремонти квартира миёна гуфтагиай овсвеч мега ҳастай, ина бардуи азиз банияш ҳозбо туалетча нишон мета соҳибхона. бардуи азиз овсвеч мегӯем ки ҳастай, ана гуфтагиай ки ҳастай овсветаш, ҳуҷҷатош 100% ай. мактаб, магазин, бозорча наздик ай бардуи азиз. хулоса бардуи аз ами квартира ҷои беҳтарин дай, просто камтар залул мондагиам барои ҳамо фурӯхтесан. нархи квартирара 300 000 сомонӣ гуфтаг бугу. 300 000 сомон бардуи азиз. ба пули русӣ 2 миллион 448 000 рубл мешидай. бисёри бардуро дар россиян гуфтан ака камкам пули русирам куш ки дар ҳами видеоот барои ҳам бардуи азиз ман куш кардам. шумо фақат дастгирӣ кунен, лайка биҷиқен. чихеле ки гуфтам ана духонага 6 метр шаҳри душанбе гранзавод 300 000 сомон нархш будай. бардуи азиз занг бизанен, қасоибихона маслиҳат кунен. беҳад я нархи зурайда. бардуи азиз агар шумо реклама дошта бошен замин хона квартира мисол ягон аробаи шикастагӣ чизе ки барои фурӯш боша ин ҳами рақамҳои десен дар номерои 917 1179 дар ватсап шурӯъ кунен. бугӯ ки акай саудутиҷи акай ачкидор бугӯам я реклама кумад гап нест бардуи азиз. дар ҳамин видеои дигари диди ки видеош буромад мебинӣ ки фурӯхти ҳамун чиста. барои бардуи азиз дар ватсап рӯй кунен бугӯ ки ака я рекламаи киногиш ка тамом я рӯз ду рӯз ждат мекунӣ видео меброя тамошо мекунӣ рекламаи хита бовар ки роҳат мекунӣда мегӯӣ саудутиҷи на самдели гапзанай. ака чашмо табу пӯши хита дар канали саудутиҷи ист ки шеринар. дӯстони азиз и мошини десен ваз 21015 беҳад мошини зурайда. ваз 21015 соли баромадаш 2006 солай. сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6 коробка механика. 8 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи. балонош нормалнияй. хадавоиш созай. адрес Москва, Митиши район бардуи азиз. ҳамин стиғонаш ай кемри 6 дазур набоша чизе мегӯй бигӯ. нарша гуфта ки 140 000 рубл бигӯ басай. беҳад нархи зӯрне ки 140 000 рубл ба пули тоҷикӣ 17 000 сомон мешава. бардуи азиз номерои тоҷикистон шамастай номерои россияшда ватсап дора занг бизанен маслиҳат кунен. мегзарем ба 5 миллион имрӯза чандам лайка ҷиқиди комментарияда бинавис. бардуи азиз ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи муминобод даруни районаш дай. ноҳияи муминобод бардуи азиз беҳад ҷои зурай. боду ҳавои форам, боду ҳавои фасон дора. бардуи азиз хулоса ҳавлӣ дар ноҳияи муминобод даруни районда 4.5 сотиқ замин зиёдтаре бардуи азиз. гӯш кардесен 4.5 сотиқ замин зиёдтарай як дархона дора. ҳамун як дархонаш ремонтш коробка будай. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, дита мактаб дора бардуи азиз. дита мактаб. имрӯз пуга гулако калон мешава, форат и мактаб мебарӣ, форат у мактаб мебарӣ, проблема нест. садиқ, магазин, бозор, масҷид наздик будай. бардуи азиз нархи ҳавлии фурӯшира 80 000 сомонӣ гуфтак бугӯ.
80,000 сомон. пули урусша дар бір экран навистагиам. занг бизанен, маслиҳат кунед. бачаё чамо лайка ҷиқид ё не? лайка биҷиқ подписатсия ки видеои ма туда мерава. агар подписатсия накунӣ видеои ма туда намерава. барои он подписатсия ки. бардои азиз, мошини фурӯшии Hyundai Porter 1. Hyundai Porter 1 соли баромадаш 2001, сӯзишвориш дизел, мотори хичай, коробкаш механика, ҳуҷҷатош 1 сола, балоннош нав, хадавоишам нав будай, ай вагонай зури бардои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша гуфта ки 55,000 сомонӣ бугӯ. 55,000 сомон бардои азиз, беҳад нархи зурайда. одаме ки мақсад аюдаш меброя, бовар ки мошина мегири, ҳар рӯз мақсад ризқи рӯзӣ омадан мегира. 55,000 сомон нарх шуда арзон мешава ва соҳиби мошин мега ки алиш ҳам мешава ба мошини майда дар Россия ё дар Тоҷикистон. агар бардои азиз дар Россия тамошо кардеса бошед, ягон мошини майда қатъиан алиш мекунам. гуфтагия ки мошини майда дар Тоҷикистон боша ё дар Россия боша, алиш мекунам. ба суми мисол нақд 55,000 сомон мега арзон мекуна. ба амеди чақчақҳои савдотиҷӣ ба фирм лимончоям аёдат бировардиё. эши инар зинда бошӣ. як фард гирифтам миги лимончоя. бардои азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана тарафи Хуросон 6 гуфтагиай. як хонага квартира дар 1 метаж қарор дорад, 27 квадратни метрай. домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагия ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 1 метаж, ана пеши Карасинка да. пеши Карасинка Хуросон 6 гуфтагиай. бардои азиз, нархи квартира 175,000 сомон мега. 175,000 сомон. бардои азиз, касе ки шаҳри Ваҳдатен, ана числаи видеора нигоҳ кунен, барвақттар боша, занг бизанен, квартираи арзона бихарен. пули урусша дар бар экран навистагиам. як чанд видеоро аҳамият додам. бисёри бардор нависанд ки ака аз ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ квартира мо нами Калхозобод мисол. гуфтум гап нест бардори азиз, шумо фақат ҳами комментарияда сухан кунед. квартира дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ, пешина Калхозобод, як хонага 2 метаж, 34 квадрат, домои пешина. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона дар ҳудуди мисол ҳами Калхозобод мисол ҷойгир будай, 700 метр ай бозор ва вокзали асосӣ. 700 метр мисол ҳами бозору вокзал дур будай, бо таъмири хуб дора бардори азиз, 2 моҳ пеш таъмир кардагӣ будиян. ана бо тамоми мебелаш мисол фурӯхта мешидай. мисол ягон савол дошта бошен мега дар WhatsApp бинависен, дар WhatsApp ответ метавам. нархи квартира 200,000 сомониш мега. 200,000 сомон ба пули урусӣ 1,632,000 рубл мешидай. гул дар болои бом видеои бачаи ачкидор шид тамом. ин ба навори ана хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. аз ҷое ки мошини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, ҳавлаи фурӯшӣ, квартираи арзонрӯӣ кардан ҳаракат кардам, барои шуморо якта ва якта нархошона гуфтам. хоб фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд бардори азиз. ака маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳам як дона лайки бепала ба ягон зубачиска бизанен да. бизанен бардори азиз, ва касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. яда видеоро тамошо кардам, дар комментария менависанд ки ака даги ҷои наметовӣ. барои ҳам бардори азиз подписатсия кунен, кае ки мисолан подписатсияро ҷиқиден, зангулачаро бологӣ да монден, видеои ма шумо да мерава. ҳам видеоро дар YouTube партофтам, сразу туда мерава. барои ҳам подписатсияро ҷиқиди, зангулачаро бологӣ да мон бардори азиз. ма ҳар як видеомда мегӯм ҳами подписатсияро ҷиқиден, зангулачаро бологӣ да монен. ва дар комментария ки комментарияша нагӯ, дар комментария ягончи бинависен ки савдотиҷӣ ту дар YouTube яктаи бинависен, ё бинависен ки савдотиҷӣ ту метонӣ. рӯзач нависед ки савдотиҷӣ ба қафои хеле нанависен, охи бигӯен ки савдотиҷӣ ба пеш. бо мо мебинем ҳамин лайкҳои шуморо, мисол комментария фасони шуморо хирсан бешем, ҳар рӯз видео мекунем. анам хеле шеринар. барои ҳамун лайка шпин биза. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.